Ассалому алейкум, духтаро, ҳама каса сӯзаи хубин. Духтаро бурӯ омадагиай, ози ҳамаша видео мекунам. Нишон метим бо. Не духтаро ози нишон метим ки чиям. Бору. Не куклай, дрынышта набор, неҷа либос дора. Неҷа комплектай, неҷа ойна дора. Не духтаро. Ишам кукла ҳай. Аз нишон метим ишам. Не духтаро, ишам кукла ҳай. Куклаи резини оригиналан духтаро ино. Қатёшон бо подарка дора. Не нияко пригалка ё подаркаш. Якташ ай и ай подаркаш, якташ ай и инаи кукла. Баъд духтаро бо иҷада детскаи равоз мекушам, бо отдельно видео мекунам. Иҷада пиҷама ҳай. Пиҷама ҳай. Иҷа курта ҳай. Ё курта ҳай. Иҷада хеле пиҷамаи двойкай. Свети зардай. Светаш зардай, да иҷа камтар тёми омадистай. Ишам ҳам хеле танқави ярандай. Ишна матрасникай, да тоналочка дора. И ова намегзарона дрынаш материали намуд. Барои ова нагзаронданай. Так ира мусорача мемонам да параи видео. Аз ин ира мекушам, и барои кӯдака шинонданай. Ине духтаро, и барои кӯдака шинонданай. Неҷа ҷои шинонданав дора. Ине духтаро, ҳамаи бороро бировардам. Номерома дар рӯи экран мемонам духтаро, да WhatsApp группа дорам. Чизе дар кора, чизе заказ карданиян, да WhatsApp менависен ва яй. Борома қатъи нархошон да группа мемонам.